рӯзи 20 январ як ҷавонзани тоҷик дар вилояти Хатлон сегоник ба дунё овард ва модараш мегӯяд ки ҳамаи навзодон сиҳату саломат ҳастанд. Парвина Усмон ва сокини деҳаи ҳазорчашмаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ модари духтарони сегоник рӯзи 21 январ ба радиозоди гуфт ки тифлонашро бомдоди 20 январ дар шифохонаи марказии ноҳия ба дунё овард ва ҳоло ҳар се зери назари тайбон қарор доранд. Тайбон ба модари навзодон гуфтанд ки яке аз духтарон 2 кило 300 грамм вазн дорад ва ду навзоди дигар 1 кило 300 грамми вазн доштанд. Айни замон ҳар се дар инкубатор нигоҳ дошта мешаванд ва мумкин аст барои муддате дар шифохона бимонанд. Парвина Усмон ва афзуд аз пеш медонист ки соҳиби сегоник мешавад. ба суоли радиозодӣ ки баъди шунидани хулосаи духтур ки дар батнаш 3 тифл дорад натарсид, ӯ чунин посух дод: дигар тарсем натарсем, кори худованд буд ва шуд. Бо кӯмаки худованд ба осонӣ ҳамаш гузашт. ҳоло барои навзодон ном интихоб накарданд. модарашон мегӯяд ки пешниҳод доранд ба духтаронаш Анисаву Муниса ва Фарида ном гузоранд. яке дигар пешниҳод кардааст ки ба онҳо Фотимаву Зуҳро ва Хадича ном бидиҳанд. аммо волидон ҳанӯз ба хулосае наомаданд ки ба навзодон чӣ ном гузоранд. ба гуфтаи Парвина Усмон ва табибон дар шифохона ӯро хуб нигоҳубин мекунанд, чун фишори хунаш андаке баланд будааст. Парвина Усмон ва сокини ҷамоати деҳоти Калинини ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аст. айни замон ҷои кор намекунад. шавҳараш Зикриё Усмонов гоҳ-гоҳе барои кор ба Русия меравад ва имсол баргаштааст ва дар канори ҳамсараш мебошад. бо таваллуди сегоник Парвинаву Зикриё соҳиби 5 духтар шуданд. духтарони калонии ин ҷуфт 9 ва 6 сола буданд. дар ҳукумати ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба радиозодӣ гуфтанд ки аз таваллуди сегоник дар ҷамоати Калинин огаҳ ҳастанд ва рӯзи душанбе мақомоти ноҳия ба дидани модари навзодон мераванд. 2 соли пеш дар ноҳияи Муминобод дар вилояти Хатлон ҳам як зан ва ӯ ҳам дар моҳи январ сегоник ба дунё овард. Дилафрӯз Менгиқулова 11 сол бо як шавҳар зиндагӣ карда фарзанд наёфт ва бо ин далел аз шавҳари аввал ҷудо шуда шавҳари дигар кард. ӯ танҳо пас аз 7 соли зиндагӣ бо шавҳари дуввумаш 28 январ сегоник таваллуд намуд.